ака. Qo'mondonam. Elim. G'uncharo ba tu. Fote. Tu ro ba Xudo misporam. Barodar. Qo'mondon. Qo'mondon. Barodaronam. тавре ки доимо мегуфтем ватан зиндабод. Не, Фоте, не, Фоте. Маро тарк накун, Фоте. Нарав. Qo'mondonam. Qo'mondon. Нарав, Фоте, нарав. Илтиҷо мекунам, нарав, Фоте. хоҳиш мекунам, нарав. илтимос, маро тарк накун. Маро танҳо нагузор, Фоте. илтиҷо мекунам, Фоте. нарав. Фоте, нарав. Фоте. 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 Фоте, ман бе ту зиндагӣ карда наметавонам. Фоте, илтимос, нарав. Фоте. Фоте. Не, хоҳиш мекунам, Фоте. илтиҷо мекунам, нарав. Фоте. илтиҷо мекунам, нарав. Диққат! Фоте, илтиҷо мекунам, Фоте. худоё, ин чӣ рӯз аст? Фоте. Фоте. боз як силсила филми ҷолибу диданӣ бо номи ҳаргиз раҳо намекунам. тақдим аз студияи нурангез. силсилафилми мазкур дар қатори беҳтарин намунаҳои эҷодии филмофарони сатҳи ҷаҳонӣ буда дорои мазмуну муҳтавои баланди тарбиявию ахлоқист. дар зиндагӣ ҳамаи мо захмин мешавем. ҳама хурду калон ба худ захм медорем. вақт ба баъзе захмҳо шифо мешавад. ягид козан марди мағрур, даға ва бераҳм. лекин ту ҳам мисли ман сахт захмдор ҳастӣ. силсила филми ҳаргиз раҳо намекунам дар жанри мелодрама рӯи навор омада. филми муосир аст. Ягид,
برادر تو چیکار کردی؟ بس است! من عاشق شدم و ازدواج کردم. خواهد حیران شوید، خواهد به غضب آید زنید، چیکار میکنید کردن گیرید، اما این را قبول میکنید. نوریا همسری من است. дар он мушкилоти рӯзмарраи оилавӣ, худхоҳию сарватталабӣ, издивоҷи иҷборӣ, рашку ҳасад, низои байни аъзоёни оила, ғаму андӯҳ, зулму ситам ва дигар паҳлӯҳои зиндагӣ инъикос гашта, мардонагиву қатъият, ҷасорат, истодагарӣ бар муқобили душманони бадхоҳ, муборизат дар роҳи ишқи пок ва ғайрат тарғиб мегардад. ту аз ман ҷудо шудан мехоҳӣ ҳамин хел? бале бе ман ҳаёти нав сохтан мехоҳӣ? бале. аммо барои ман бе ту ҳаёт нест йигит. агар ту набошӣ ҳаёт ҳам нест. ایجوال چی کار میکنی؟ ایجوال نکنی کار را. студияи нурангез филми мазкурро дар сатҳи олӣ дубляж намуда, бо сифати баланди наворӣ яъне Full HD ва бо садогузории касбӣ пешниҳоди шумо мекунад. چلی که خواهی کی که خواهی به اینجا آمدن نمیتوانی، فهمیدی؟ دخترم خب کن. اینجا میمانخانه است، اینجا میمانخانه است. ببخشید از من راحتم ببودن. اپر پترات. шумо метавонед силсила филми мазкурро бо замимаи видеороликҳои ҳар як қисми алоҳидаи он дар канали студияи нурангез дар сомонаи ютуб бо номи нурангез филм рӯзҳои наздик бо пешниҳод гардидани як қисмат дар як ҳафта тамошо кунед ва баҳравар гардед. ҷаноби ягин маро мешунавед? ҳамсаратон ба ҳуш омад. мо тарғибгари забони нобу шевоии тоҷикием ва маънавиёти шуморо бо пешниҳоди беҳтарин филмҳои илҳомбахшу рӯҳафзо ғанӣ мегардонем. дастгирии шумо азизон танҳо обуна шудан ба канали мо ва тамошо кардани гули сари сабади филмҳост. ба канали мо нурангез филм дар шабакаи ютуб обуна гардида филмҳоро тамошо кунед, лайк гузоред ва фикру пешниҳодоти худро нависед. пешрафти фаъолияти мо дастгирии шумост. бо эҳтиром, нурангез филм.